Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракату дӯстон. Худованд хайр кунад. Хоҳиш мекунам ба диққат гӯш кунед. Видео кӯтоҳ ва муҳим ва зарур аст барои мардуме ки дар ҳамин соҳаи ошхонаву ошпазиву столовию мақсад нунпазӣ ҳастанд, медонанд ин бизнеса. Ман ҳозир деҳқонӣ нишон метавонам бародарон чӣ гап аст, чӣ хабар аст. Илтимос лайк, комментариёт фаромӯш накунед. тамошо кунед видеоро, инҷа ҷо аст. Хуб, тамошо кунед. Хуб дӯстон азиз, ин ҷое ки видеое ки мебинед, ин ошхона ёки ин чизое ки беҳтарин соз кардагиай, инҷа дар шаҳри Нахабина мегӯянд. Дар Нахабина соз кардагиай. Бародарои азиз, дар ҳамин ошхонае ки мебинед тандирҳои тайёр, инҷа барои шаурма, треза қабул кардан ва ба сатҳи олӣ, инҷа бигем ҷои хак намозхони ё ки ба касе чизеш мекунад бикунад, ба сатҳи олӣ тайёр кардагиай. Дар ҳаминҷа чанд қадар 11 миллион сум дар ҳаминҷа расход шудагиай. Бачаҳое ки дар ин бизнеси исоҳоанд, инҳо мефаҳманд ки ин расходи ошхона чӣ ҳастад. Яъне аз нол ҳамин бародар гирифта ҳамин помещение, ҳамин здания ки ин здания ай де этаж иборат аст. Уташ хаяк мегӯянд ҷои магазини хӯрока ҳаст ва дуюм этажаш хобгоҳи бигем ҳамин шахсҳое дар ҳаминҷа кор мекунанд. Барои занҳо отдельно, барои мардҳо баъдан нишон медиҳем. Ва кабинкаҳои хуб тайёр карда истодаанд дар ҳаминҷа, барои ки мардумени семейне мебиёнд. Инҷа комфорт ай, на танҳо барои халқи узбек ё тоҷик тайёр кардагиай. Инҷа метавонанд дигар миллатҳо, хусусан мардуми рус ҳам биёянд чикор кунанд, дар инҷа бигем истеъмол кунанд. Метавона касе ресторанаш кунад, касе хулоса ки тамоми сатҳи олӣ тайёр кардагин инҷаш офисай. ҳамин бародаре ки дар ҳамин бигем чизша дар фурӯш монда ҳамин ошхонара худаш аз нол боз ҳам такрор шавад, мегӯм тайёр кардагиай. Барои чи дар фурӯш монда ки семейни проблема шид. ҳамин кор плюс минус як ҳафтаига ҳама инструменташ ҳастанд. Агу лампочка ва ин ҳамин чӯчукша соз мекунӣ, халос. Ина касе ки мефаҳма дегҳои тайёр, ина дегҳоро 1 2 3 4 та деги калон мондагиай, ошу шӯрбову хай гӯшбирун мекунӣ, казан кабоб мекунӣ. ҳамаи айнол, ҳамаи ҳамин материалҳо нав харидагианд, оли истифода бурдагӣ нестанд. хулоса агар касе ки ҳамин бизнеси харидорӣ боша, рақамҳо дар рӯи экрананд. бародари азиз метавона чикор кунанд, ҳамин ошхонаро ҳамин ошхонаро харидорӣ кунад. Ба ҳамин хотир иншоаллоҳ хиёл мекунем ҳар касе ки имконият шароит дора, хча позволид мекунад ки ҳамин ҷара бигира, залал намекунад дӯстон. Хуб, ошхона дар сатҳи олӣ, боз ҳам такрор кунам, беҳад хушрӯ кардагиай, кабинкаҳои хушрӯ. метавонед иншоаллоҳ занг бизанед, харидорӣ кунед чира ҳамин ошхонаро. дар инҷа дӯстони азиз тамоман бигем ошхона нест замин Нахабина. дар инҷа ошхона дар ин территория ин нест ва тоҷикҳо, ӯзбекҳо хела зиёданд. метавонед иншоаллоҳ чикор кунед, биёӣ бигиред. хусусан дар як ҳаминҷа хобгоҳи қариб 800-900 тоҷик кор мекунанд танҳо дар ҳаминҷа. ман барои чи деҳқони сёмка каресодам ки шумо буфаҳминед, бибинед. ина бародари азиз, ин ҳамаи халқи тоҷик, халқи ӯзбек инҷа чӣ дора, парковка дора, парковкаи хуб. ина инҷа ҳама ина здания кадмет ки десоде, ина ҳамин здания нимаш бародарот чиай, уҷа магазини продуктай, инҷа ҳамин ошхонаи бародар. метавонед нунта чӣ нуми ошхонае бихоҳӣ, мемонӣ тамоми миллат дар инҷа меояд. хуб дӯстон, хиёл мекунам як нақта бас аст, агар шуъур аст. ина бародаро ҳоз мерем хобгоҳша нишон метиҳем. боз ҳам такрор шавад дӯстон, ошхона ки омада инҷа камтар бигем хаяму ремонт омадагиай. шитоша часпондан дар кор, ҳамаша задагиянд. ҳамон просто ина иша мондан дар кор, иш барои об, иш барои газ, иш барои чай, светай, халос. ки ҳар нафаре ки иҷара харидорӣ кунад ва бизнеса бикушоя барои худаш, фоида мекунад ва залале нест дар ин. инҷа ду варианта, ё ки миёи қатича 11 миллион расход шидагия, и айстаи зарур буданаш 11 миллионш намега. инҷа метавона бо чахчахина мусалмонӣ бо фурора нархша. и якум вариант. варианти деш ине ки дӯстон чикор мекунед, мебиёед дар ҳаминҷа қатиш бигем нуми мақсад дар ҳамин бизнес ними сумети папалам 50-50 кор мекунед. боз 50-50 яъне ки хай 4 миллион мега, 5 миллион мега, қатишон ҳамсӯҳбат меше, дар ҳамин бизнес хуш меше. ба ҳамин хотир бародар хеле зарур аст ки ҳамҷара дар фурӯш монда. хоҳиш мекунам кадмет ки харидор ҳасти, ҳамун шахсҳо занг занед, касе имконияти шароит дорем. беҳад шароити хуб тайёр карда шудааст ин бизнеси бародар. ҳозир мо мерем чикор менем, ҷои хоба нишон метиҳем. худо нигаҳдор. илтимос видеоро паҳн кунед. шаҳри Нахабино, рақамҳои соҳибошон дар рӯи экран, занг бизанед. кадмет харидори бизнес ҳастӣ, бизнес аз нол. хазайниш Озорбойҷонай, арендаш
300,000 бигем ҳами якум этаж ҳами полни площадка 30,000 ҷои хобшон ки ба сатҳи олӣ тайёр кардаги нишон медем. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум. Мерем ҷои хоб. Дӯстон азиз, иҷа ки ҷои дием этаж мебурем. Даи лесниса ҷои хобшай. Хуб дӯстон, чӣ хеле ки нишон дадем, намиҷа ҷои баромадгоҳ, хайҷа магазини пасуда як занаки урус. Ина дар инҷа площадка, ина инҷа метрои ҷои хобгоҳи тайёр кардагиам барои коргарҳои ёне ки ҳамин ошхона ина иҷа хай дарша шудем. Иҷа ҷои мардҳош, мисолан ки кадми мард поврасина иҷа хоб мекунанд. Иҷа ҷои чай ягон модаро бошанд. Мақсад дар ин комнатаош калонанд. Дар ин комната хоб мекунанд тайёр кардаги ва иҷа чай ҷои душ, ҷои душу обвозишон ҳама шароитош хуб. Ина имнам. Ина хуб. ҳар чӣ кардем ба хотири худо ва хотири миллат кардем. Хоҳиш мекунем видеоро паҳн кунед. Шахсоне ки харидоранд биёянд ҳамин ошхонаи бародарро бихаранд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Худо нигаҳдор.